салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародарон тракторҳои беҳтаринанд, плука, чизила, комбайна, ҳамин чизҳоро баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо бародаро як дона лайка биҷиқӣ. аз шумо ҳамиқа хоҳиш бародаро канали Яндекс Дизель нима дар комментария закрепит кардаге илтимос будрои ҳамроҳ як 100 подпис чикне морам дар канал монетизация муагирён кунем. пешкаш шумо беҳтарин наворҳо кунем. илтимос будроед аму Яндекс Дизайн дар комментария закрепит кардаги ҳама каса будрои подписатсия кунед. худо нигаҳбонтон боша бародаро. иншоалло беҳтарин наворҳо дар у канал мешавад Яндекс Дизайн. худо нигаҳбонтон бародарои азиз. видеоро то охир тамошо кунед. Opel Zafira соли баромадаш 2007 сола бародаро. пробегаш 175,000 мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. багажни балонам дорад. нархша бародаро 65,000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. бебагаж балон 60,000 сомониш мега. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. мошинчаи навай. марҳамат занг занед. бародаро срочно комбайни фурӯшӣ гуфтагия ки салому алайкум ака, ҳами комбайна реклама намекунӣ? рекламаш мекунем бародарҷон. ина бародаро касоне ки комбайн гандам хронак ҳамитария бародаро касоне харидори конкретни бошед, нархаш 100,000 сомониш мега. бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. ина дута номер дар рӯи экран ака намедонем дар ҷо қарор дорад. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро срочно трактори фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёбон. дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. нархша 17,000 сомонӣ гуфтагия. бо гуфтагия савдо карда мешавад. хай састаниша ки энахтон бинед састаниша. на бади бадай, на хуби хуб. мақсад созаи 17,000 сомон ҳамитари трактори бародаро. хай касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро мотоблоки фурӯшӣ срочно 12 қувваи аспа дорад. дизелнияй. нархша 19200 сомонӣ мега. бо гуфтагия савдо карда мешавад. мотоблок дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. беҳад мотоблоки нави хубай бародаро. ина хитон бинед. бештар маълумот ҳама қатиш чӣ дора надора дар ҳами рӯи экран навистагиай қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. навистагия бародаро ки салому алайкум брат, трактори фурӯшӣ дорам. марҳамат бародаро, трактори фурӯшӣ қатиш комбайне дар ҳолати корӣ қарор дорад. нархи ҳардаш 28,000 сомониш мега. бо гуфтагия савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед нашо трактори комбайн фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. бародаро марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. бародаро трактори юмезе. ина трактор састаяниш хай на хуби хубай, на бади бад. созай. соли баромадаш 1988 солай. қарор дорад дар ноҳияи ҳисор. дар шаҳри ҳисор бародаро бахшиш. ватсап имо ҳаст мегад. номерош дар рӯи экран. нархиш 30,000 сомонӣ. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ 80 бародаро қарор дорад дар шаҳри Боқтар, Қурғантепа. соли баромадаш 2008 солай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷош 100% мега. бештар маълумот мега занг занед. чақчақ мекунем. илтимос гуфтагия ки касоне ки харидор набошед, беҳуда занг назанед. нархша 118,000 сомонӣ мега. бо гуфтагӣ савдо карда мешавад. касоне конкретни харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ 95 Беларусия бародаро қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. ҳамагӣ соати гаштагиш бародаро 2999 соат гаштагия. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагия бародаро. нархша 228,000 сомонӣ гуфтагист. бо гуфтагия савдо карда мешавад. гуфтагия ки беҳуда илтимос занг назанед. касоне харидор бошед, марҳамат имо ватсап дар рӯи экран. марҳамат бародаро занг занед. трактор МТЗ 81 соли баромадаш бародаро 1999 сола қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат.
трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷояш 100% харидори конкрет мебошад, мега марҳамат занг занад. бештар маълумот дар рӯи экран навистагӣ. Нархаш бародаро 105 000 сомонӣ гуфта истааст. бо гуфтагӣ савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ-81 Беларусия қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро. состояниш хубай. ина хитом бинед бародаро, состояниш нархша 90 000 сомонӣ гуфта истааст. бо гуфтагӣ савдо карда мешавад. ай 90 000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат. трактор Т28 қарор дорад дар ноҳияи 5. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно мега фурӯхтан дар кор. нархаш 32 000 сомонӣ. бо гуфтагӣ савдо карда мешавад. ай 32 000 сомонӣ. ина бародаро трактора состояниша хитом бинед. қатиш килтвасарам дорад. касоне ки харидори конкретни бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат бародаро, занг занед. бародаро плуг и чизили фурӯшӣ барои трактор Т51 қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. дар ҳолати хуби техникиам бародаро, ҳамаш наванд созан. ина хитом бинед суратоша. нархи ҳардиша 22 900 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. харидори конкретни боша мега, марҳамат занг занад. касоне ки бародаро конкретни харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. чизо наванд. марҳамат бародаро. бародаро трактори фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун Қумсангир. состояниш созай МТЗ-82. бародаро состояниш 100%. трактор дар ҳолати корӣ қарор дорад. нархшам беҳад хубай бародаро, 106 000 сомониш мега. навай трактор 106 000 сомонӣ кишид. навай. касоне ки харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро плуги фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. эрония бародаро плуг нави созай, состояниш созай. ина хитом бинед. нархша 11 000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки муомила дорад. 11 000 сомонӣ. касоне ки плугхар бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат. ина бародаро трактори нав, тракторҳои нави хуб беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷандан. нархошу 275 000 сомониам пачкаан тракторо бародаро. ай 275 000 сомонӣ бо камата шояд савдо шаванд. касоне ки трактори нав мехаред, марҳамат рақамош ина дар рӯи экрани бародаро занг занед. заказ мефоратон кунед, чизе ки мефоратон, рақамош дар рӯи экран занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. марҳамат. баллони трактор 1 дона бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. баллон дар ҳолати хуб қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. гуфтагӣ сум дар кора 2700 сомониш мега. боз камата мумкин савдорам шавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат бародаро, занг занед.